ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل روحك قل يا ربي يا معز. Салом алейкум тамошобинони азиз. Ҳозир тайёр мекунем куртоб ма салача тайёр кардистам. тамошобинони азиз, салата тайёр кардам, намакш карда мондум. ҳозир ки фирша намак мекунем, камтар оби лимон, фатира гирифтем ай духовка. тамошобинони азиз, намихел карда дар табақ реза мекунем. фатири барақия баъдан чакаша мерезему. камтарак салат аввал дарош мемонем, ай пиёзош якм руғанша гарм карда дар болош мерезем, баъд бо салата дарош мемонем. ҳозир акру руғанша дар болош мерезем. тамошобинони азиз, ман руғана мондум гарм шидагия. тамошобинони азиз, қуртоби мо тайёр шид, ана мехел омада. видеои мо дар ҳаминҷа ба охир мерасад. дӯстони азиз, ай ҳамат миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. шумо ҳастем ки дастгирӣ мекунед, канали мо пешдавӣ дорад. раҳмат, аз ҳамат миннатдорам. хайр, мардуми хуби мусалмони рӯи дунё дар куҷое бошанд, худованд ҳамагита нигаҳбон бошад. то видеои оянда дар паноҳи худо бошед.